салом алейкум. ва алейкум ассалом. салом дӯстон, ман Кавсар. навори имрӯза бошад саргузашти воқеӣ ва филми Салтанати осмон Kingdom of Heaven Царство небесное. саҳнаҳои филм дар асоси рӯйдодҳои таърихӣ асос ёфта пеш аз гашти сеюми салибӣ дар солҳои 1189 1192 ҷанги байни шоҳигарии Байтулмуқаддас ва аюбиён ва муҳосираи Байтулмуқаддасро аз ҷониби Салоҳиддин Аюбӣ шери Аллоҳ роҳбари лашкари мусалмонони сулолаи Аюбиён дар соли 1187. ҷанги Хаттин. саргузашти Балияни ду Ибелин ки Байтулмуқаддасро ба Салоҳиддин Аюбӣ таслим мекунад ва шоҳигарии подшоҳи Байтулмуқаддас Балдуини чорро дар бар мегирад. ҳарчанд агар филмро синамогарони амрикоӣ сохта бошанд ва дар саҳнаҳои зиёд саргузашти салибиҳо нишон дода шавад, лек ман хостам ин филм ва саргузаштро ба хотири марди далери мусалмон Салоҳиддин Аюбӣ ба шумо расонам. пеш аз баёни ин саргузашт аз шумо узр мепурсам агар ҷое хато шавад. шояд шумо гӯед ки чаро саргузашти Салоҳиддин Аюбӣ нею як салибӣ, чун мавзӯи мо баёни ҳодисаҳои дар филм мебошад. худо хоста бошад навори дигареро омода месозам ва аз саргузашти Салоҳиддин Аюбӣ маълумоти пурра медиҳам. агар мехоҳед чунин наворҳои ҷолиб ва воқеиро аз даст надиҳед, пас обуна шуда маро ҳамроҳӣ кунед. лайк мондан дар наворро ҳам фаромӯш накунед. рӯзи сарди зимистони Франсия соли 1184 ду мард яке коҳин қабреро омода мекарданд барои ҷасади зани ҳалокшудае ки худкушӣ кардааст. ин зани Балиян буд ва коҳин бародари занаш. вақти гӯронидан бародари занаш нишони салибиро дар гардани хоҳараш дида мерабояд. дар ин лаҳза лашкари салибӣ бо роҳбарии барон Готфриди Ибелин ба деҳаи онҳо меоянд. Готфрид ҷавонии худро ба ёд меорад ва ба Балиян мегӯяд ки ӯ падараш аст. чун мебинад ки Балиян пас аз марги писарашу занаш дар Фаронса чизи дигаре надорад, падараш Готфридро даъват мекунад ки ҳамроҳаш ба Байтулмуқаддас биравад ва зиндагиро аз нав оғоз кунад. Балиян розӣ намешавад, рад мекунад. бародари ҳамсараш ҳама суханҳои Балиянро бо падараш пинҳонӣ гӯш карда буд. бегоҳӣ коҳин бародари ҳамсараш ба назди ӯ омада мегӯяд марги хоҳарам худкушӣ набуду касе ӯро кушта буд ва ӯ пешниҳод мекунад бо падараш ба Байтулмуқаддас равад. дар ин лаҳза ӯ гарданбанди бо нишони салибиро дар гардани бародари занаш дида аз суханҳои ӯ ба ғазаб омада ӯро кушта оташ зада устохонаи оҳангариашро оташ мезанад. Балиян аз паси лашкари салибӣ рафта бо онҳо вомехӯрад ва падараш ӯро бо худ ба сарзамини Байтулмуқаддас мебарад ва ба ӯ машқҳои омӯзишию таҷрибаҳои худро ҳамчун ҳукмрон баъди маргаш ба писараш меомӯзонад. дар яке аз машқҳои онҳо бо фармони роҳбари деҳа ҷияни падараш ба қароргоҳи онҳо омада мегӯяд Балиян коҳинро кушта гурехтааст, мехоҳад ӯро ба ҷавобгарӣ кашанд. Готфрид намехоҳад писараш Балиянро ба онҳо диҳад. дар ин замон салибиён бо сарбозон заду хурд мекунанд ва Готфрид падари Балиян ба таври марговар захмӣ мешавад. онҳо ба пеш ҳаракат карда ба Мессина бандари интиқол ба сарзамини Байтулмуқаддас расида аз он ҷо бояд ба киштӣ ба шарқ ба Ерусалим шино мекарданд. дар ин ҷо Готфрид пеш аз маргаш унвони ритсариро ба писараш Балиян дода мегӯяд пас аз ман ту бояд шоҳи Ерусалим шавӣ ва дуньёро падруд мегӯяд. пас аз марги падараш бо амри ӯ Балиян бо киштӣ ба сӯи Байтулмуқаддас шино мекунанд. ҳангоми шино кардан бо киштӣ ба мавҷи уқёнус дучор шуда киштии онҳо вайрон мешавад. Балиян ва як асп ягона зиндамондаҳои киштӣ буданд ки ба соҳил ба водӣ баромаданд.
ӯро ду сокини суриягӣ пешвоз мегиранд. ба ӯ мегӯянд ин асп бо сабаби дар сарзамини онҳо будан ба онҳо тааллуқ дорад. балиан аспро ба онҳо намедиҳад ва ба онҳо мубориза бурда яке онҳоро ҳалок мекунад. марди дигари зиндамонда бо номи имодро бахшида ӯро ҳамчун роҳбалад истифода мекунад. онҳо ба сӯи байтулмуқаддас ё ин ки Ерусалим равон мешаванд. ҳангоми расидан ба Ерусалим имодро раҳо мекунад. имод ба балиан мегӯяд эҳтиёт бошад, чун нафаре ки кушта буд шахси бонуфузе буд. ҳангоми сайру гашт дар даруни шаҳр ходимони падараш Готфрид шамшери ӯро дар дасташ дида аз ӯ мепурсиданд ки Готфридро аз куҷо мешиносад. балиан ҳама ҳодисаро нақл карда мегӯяд писари Готфрид аст. ходимони Готфрид ӯро ба назди амволи падараш мебаранд. мардум ӯро ҳамчун барони нави аз авлоди Ибелин қабул мекунанд. дар ин рӯз бо хоҳари подшоҳ Балдуини чор Сибила вомехӯрад. дертар бо Тибери фармондеҳи лашкари Ерусалим ва дӯсти наздики падараш вохӯрда рӯйдодҳои сарзамини муқаддасро муҳокима мекарданд. онҳо дар бораи марди далер ва шуҷои номдор Салоҳиддин Аюбӣ машварат карда мегуфтанд ӯ худаш танҳо ба ду қатор лашкари 100,000 мубориза мебарад. ба балиан мегуфтанд ба зудӣ ӯро хоҳед дид. балиан инчунин ба шоҳи ҷавони бечеҳра Балдуини чор вохӯр. Балдуини чор бо сабаби дар 9-солагиаш гирифтор шудан ба бемории махав ҳамеша дар рӯяш ниқоб мепӯшид. ба қавле то дами маргаш чеҳраи ӯро касе надида буд. Балдуин шоҳи одил ва некӯкоре буд, ки бисёри вақташро дар мубориза бо Салоҳиддин Аюбӣ гузаронда буд. худи Салоҳиддин Аюбӣ дар бораи рақиби ҷавони худ бо эҳтироми зиёд сухан ронда мегуфт ҳангоме ки ин писарбача дар Ерусалим аст, шаҳр фурӯ нахоҳад рафт ва онҳо инчунин созишнома баста буданд. Балдуин падари Балианро ҳамчун устоди худ дониста эҳтиром мекард. шоҳ Балдуин Балианро ба шомодбозӣ даъват карда ба ӯ аз суханҳои хиратмандонааш мегуфт ва мегуфт инсон худ посбони ҷони худ аст, агар каси дигареро ҳам итоат кунад. баъд шоҳ ба Балиан мустаҳкамии шаҳри Ерусалимро нишон дода мегуфт ягона роҳи махфии мустаҳкам карданашро ба ӯ гӯяд. Балиан ба шоҳ якчанд тавсияҳо дод, ки ба шоҳ писанд шуд. подшоҳ Балианро ба мулки падараш дар Фаластин мефиристад. вай ба ободонии вилоят машғул шуда ба сокинон дар сохтани роҳҳои обиёрӣ ёрӣ мерасонд. бо роҳбарии хиратмандонаи Балиан сарзамини як вақтҳо аз падараш ба сарзамини шукуфон табдил меёбад. дар соли 1187 Сибила ба назди Балиан меояд ва муҳаббаташро ба ӯ изҳор мекунад. хоҳари шоҳ Сибила ба Балиан дил баста буд ва онҳо зуд зуд вомехӯрданд. Рене де Шатилон, ки як ритсари фаронсавӣ буд, аз ғарб омада ба корвони Салоҳиддин ҳуҷум карда бисёри мусалмононро кушта созишномаи бастаи шоҳи Ерусалим ва Салоҳиддин Аюбиро вайрон мекунад. аз ин хабар Салоҳиддин огоҳ мешавад ва лашкари бузургеро ба қалъаи Керек, ки ба Шатилон тааллуқ дошт, мефиристад. Балиан аз ҳодиса хабардор шуда ба Ерусалим бармегардад ва бо амри шоҳи бечеҳра ба қалъа фиристода мешавад, то мардумашро наҷот диҳад. ҳангоми задухурд Балиан бо лашкараш мағлуб шуда Салоҳиддин онҳоро асир мегирад. Салоҳиддин Балианро намекушад ва мебахшад. шоҳ бо Салоҳиддин вомехӯрад ва онҳо розӣ мешаванд ҷангро хотима диҳанд. шоҳ мегӯяд Шатилонро ман худам ҷазо медиҳам. Салоҳиддин Аюбӣ ва шоҳ Балдуини чор созишномаро барқарор мекунанд. ҳангоми пурсиши Шатилон шоҳ аҳволаш бад мешавад. ӯро бемориаш ба нобудӣ оварда истода буд. фармон медиҳад Шатилонро зиндон кунанд. ин вазъиятҳо шоҳро ғамгин мекард. ӯ мегуфт марги ман наздик аст.
шоҳ балиянро даъват карда мегӯяд баъди марги ман сарварии лашкарро ба ӯҳдаи ту мегузорам. аз муносибати хоҳараш ва балиян огоҳ шуда мегӯяд хонадор шаванд, лек аввал бояд тахтро наҷот медоданд. шоҳ мегуфт агар пас аз марги ман шавҳари хоҳарам Геде Лусигниян ба тахт нишинад, созишномаро вайрон карда бо Салоҳиддин ҷангро ташкил мекунад. дертар шоҳ Балдуин мемирад. ҳама аҳли шаҳри Ерусалим барои ӯ мегиристанд. хоҳараш Сибила ба назди ҷасад рафта ниқобро мебардорад. аввалин одаме ки чеҳраи зиштшудаи ӯро мебинад. баъди марги шоҳ Балдуини чор, Геде Лусигниян ҳамчун домоди шоҳ ба тахт менишинад. ва Шатилонро аз зиндон озод карда ба таъқиби мусалмонон мефиристад. Шатилон ҳазорон арабҳои бегуноҳ, ҳатто хоҳари Салоҳиддинро мекушад. Геде Лусигниян медонист ки мардум хоҳиши ба тахт нишастани Балиянро доранд. ӯ лашкаре фиристода мехоҳад Балиянро бикушад. фикр мекарданд ӯро куштанд. акнун касе ба ташкили ҷанги шоҳи нав ва муқобили Салоҳиддин Айюбӣ монеа намешуд. ӯ ҷангро ташкил кард. Салоҳиддин Айюбӣ сафирро фиристод то ҷангро хотима дода ҷасади хоҳарашро ба ӯ диҳанд ва Ерусалимро таслим кунанд. лек шоҳ сафирро мекушад ва лашкари худро омода карда барои ҷанг омодагӣ медиданд. дар ин лаҳза пеш аз ҷанг Балиян баргашта мехоҳад ҷангро хотима диҳанд, лек ӯро гӯш намекарданд. сарлашкар Тибери ҳам ба ҷанг розӣ набуд. ӯ ҳам ба тарафи Балиян баргашт. сарбозони Балиян ва Тибери дар шаҳр монда ҳамаро муҳофизат мекарданд. лашкари шоҳ ҳангоми ба ҷанг рафтан дар гармӣ аз ташнагӣ мурда ҳалок мешуданд. Салоҳиддин Айюбӣ лашкари зиндамондаро як нобуд мекард. дар ҷанг Салоҳиддин Айюбӣ Шатилон ки хоҳараш ва мардуми бегуноҳро кушта буд, сарашро аз танаш ҷудо мекунад. шоҳро дастгир карда намекушад. мегӯяд ту номи шоҳи кушташударо ҳаром мекунӣ. сарлашкар Тибери медид ки чӣ хел лашкари ҳалокшударо паррандаҳо мехӯранд. аз мубориза даст кашида ба Кипр бармегардад. Балиян дар Ерусалим танҳо монда мехоҳад мардумро ҳифз кунад. ба тарафи Салоҳиддин лашкар мекашид то ба зудӣ ба Ерусалим нарасад. ӯ мардуме ки шамшерро дошта метавонист барои ҷанг омода мекард ва мегуфт бояд то охирин нафас мубориза барем. Салоҳиддин ба шаҳр наздик шуда бо ҳаво додани оташҳо ба сӯи девори шаҳр ҷанг шурӯъ мешавад. ҳар рӯз Балиян ба сӯи Салоҳиддин лашкар кашида мағлуб мешуд. баъди 3 рӯз маълум мешавад ки ғолибият ба дасти Салоҳиддин аст. Салоҳиддин ба қароре меояд ки ба Балиян хабар диҳад то шаҳрро таслим кунад ва бо ин роҳ мардум осеб намебинад ва мардумро ба сарзамини дигари салибиҳо фиристад. Балиян аз пешниҳод розӣ шуда ба шаҳр баргашта ба мардум хабар медиҳад. мардум хушҳол буданд ки Балиян онҳоро аз марг наҷот дод. дар шаҳр Балиян Сибиларо пайдо карда мегӯяд шоигарии падару бародарат дар қалби инсонҳо мемонад. мо маҷбурем ки шаҳрро таслим кунем. Геде Лусигниян баъди мубориза бо Балиян ба Кипр фиристода мешавад. мардуми салибии Ерусалимро тарк карданд. Салоҳиддин Айюбӣ дар ҷанг ғолибиятро ба даст оварда ба шаҳр даромада парчами худро ҳамчун парчами ислом дар шаҳр овезон мекарданд. Балиян бо Сибила ба Франсия ба деҳа бармегарданд. ритсари Англия ба назди ӯ омада пешниҳод мекунад ки ҳамчун ёрдамчии ман баргашта ба муқобили Салоҳиддин мубориза барад, чун хабари ҳимояи мардум аз ҷониби Балиян дар тамоми Аврупо паҳн шуда буд. лек Балиян инро қабул намекунад ва намехоҳад ба муқобили мусалмонҳо мубориза барад. филм бо нишон додани саҳнае ки Балиян ва Сибила ба назди қабри ҳамсару фарзандаш омада ва деҳаро тарк карда барои зиндагии осуда ба макони дигаре сафар мекунанд, ба поён мерасад. ҳама фикру ақидаҳои худро дар бораи филм ва наворҳои мо дар комментария нависед. нафароне ки мехоҳанд филмро ба пуррагӣ тамошо кунанд, филм дар телеграм канали ман ҷой дода мешавад. ба силкаи дар описания буда ва ба комментария дар омада силкаро зер кунед. шуморо рост ба ин филм мебарад.
хайр то наворҳои баъдӣ